сархати хабарҳо. гирифторони бемории сил дар маҳбасҳо кам шудааст. улфатхони мамадшоеваро ба зиндони норак бурданд. қирғизистон барои шаҳрвандонаш дар Русия тағйирот гуфт. салом бинандаҳои азиз, навиди бомдодиро бо охирин хабару гузоришҳо аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз ҷумъаи 12 май аст. бемории сил дар миёни маҳбусон дар Тоҷикистон коҳиш ёфтааст. мақомот мегӯянд дар як соли гузашта 72 маҳбуси гирифтор ба бемории силро сабт карданд ки назар ба солҳои қабл камтар будааст. сабабҳои кам шудани бемории сил миёни зиндониён фароҳам шудани дастгоҳҳои муосири ташхису муоина дар муассисаҳои ислоҳӣ гуфта мешавад. рустам нуров, мудири маркази ҷумҳуриявии ҳимояи аҳолӣ аз бемории сили вазорати тандурустӣ гуфт, дар саросари кишвар 77 адад дастгоҳҳои муосири зудташхискунанда насб шуда, 18 адади дигар аз ин нав дастгоҳҳо вориди кишвар шудааст ки дар назар аст дар муассисаҳои ислоҳӣ низ насб шавад. маълумот дар бораи гирифтории зиндониён ба бемориҳои сироятӣ аз ҷумла сил дар Тоҷикистонро дар чанд соли охир мақомоти сароясати иҷрои ҷазои ҷиноятии вазорати адлия аксаран расонаӣ намекунад, вале чанд соли охир ин омор дар маърузаи солонаи ваколатдори ҳуқуқи инсон низ нашр мешавад. бар асоси омори расмии вазорати тандурустӣ, танҳо соли гузаштаи 2022 дар Тоҷикистон 3925 ҳолати нави сироятёбӣ ба бемории сил ошкор карда шудааст ки 30% кӯдакон буданд. улфатхони мамадшоева, рӯзноманигор ва фаъоли маданиро ки ба гуноҳи ташкили тазоҳурот дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ба муддати дароз зиндонӣ шуд, ба маҳбаси занонаи норак бурданд. ӯ то ин вақт дар боздоштгоҳи муваққатӣ буд. бино ба ҳуҷҷате ки рӯзи 11 май дастрасии радиои озодӣ шуд, мақомот сабаби ба зиндони норак бурданашро эътибори қонунӣ пайдо кардани ҳукм донистанд. улфатхони мамадшоеваи 66 соларо дар аввали моҳи декабри соли 2022 ба 20 соли зиндон маҳкум карданд. мурофиаи додгоҳи ӯ паси дарҳои баста баргузор шуд ва аз ин рӯ ҷузъиёти ҳукм маълум нест. ба иттилои дарёфтӣ ӯро бар асоси 8 банди қонун, аз ҷумла даъвати оммавӣ ба сарнагунии сохти конститутсионӣ гунаҳкор карданд. ҳамчунин мақомоти Тоҷикистон Мамадшоева ва ҳамсари пешини ӯ, генерали нерӯҳои марзбонӣ Холбашрафро ба ташкили тазоҳурот дар ноҳияи Рӯшон ва шаҳри Хорӯх гунаҳкор карданд. худи улфатхони Мамадшоева пеш аз боздошт рӯзи 17 майи соли 2022 дар суҳбат бо хабарнигорони радиои озодӣ ва Настаяшее время гуфта буд, ӯ ба ҳеҷ амали ғайриқонунӣ даст назадааст. маъракаи интихоботи пеш аз муҳлати президентӣ дар Ӯзбекистон 10 май шурӯъ шуд. интихоботи пеш аз муҳлати президентӣ дар Ӯзбекистон 9 июл таъин шудааст. ҳизбҳои сиёсӣ бояд намояндаҳояшонро барои комиссияи марказии интихоботӣ то 13 май муаррифӣ кунанд. аз 17 май то 1 июн ҳизбҳо метавонанд номзадҳояшонро пешбарӣ кунанд. сабти номи номзадҳо ба курсии президентӣ 6 июн ба поён мерасад. Шавкат Мирзиёев, 66 сола, президенти амалкунандаи Ӯзбекистон, ба даври дуввуми 5-солаи президентӣ соли 2021 интихоб шуда буд. пирӯзӣ дар интихоботи пеш аз муҳлат дар 5 соли ҷорӣ ба вай имкон медиҳад ки 14 соли дигар сари қудрат боқӣ монад. Мирзиёев баъди марги президенти пешини Ӯзбекистон Ислом Каримов дар соли 2016 сари қудрат омад. ҷашнвораи театрии ҷумҳуриявии Парасту 2023 ба поён расид. дар ин ҷашнвора ки як ҳафта идома кард, 18 театри касбии Тоҷикистон иштирок карданд. ҷашнвораи Парасту 2023 ба 35-мин солгарди истиқлоли Тоҷикистон ва 85-мин солгарди зодрӯзи ҳунарпешаи мардумии Тоҷикистон Хушназар Майбалиев бахшида шуд. Парастуи имсол чӣ дастовардҳо дошт ва мушкили театру тамошобин ва ҳунармандон кадом аст? Ба ин ва чанд соли дигар аз Одили Нозир, журналисти тоҷик ки ин ҷашнвораро пайгирӣ дошт, посух пурсидем. Парастуи имсола аз парастуи соли 2 сол қабл парастуи гузашта бо бисёр ҷиҳатҳо фарқ дошт ва ҷиҳати асосии фарқкунандааш ҳамин буд ки парастуи имсола асарҳои хуб дошт. ҳар як асаре ки ба душанбе омад ба фестивал, асарҳои кирои ба саҳна мондан буданд. ба ҳар ҳол албатта камбудиҳо зиёд доштанд, лекин асарҳое буданд ки ҳақ доранд ки дар саҳна бошанд. дар парастуи гузашта рости гап баъзе асарҳо умуман ба саҳна гузошта шуданашон мумкин набуд. Он хеле асара гирифта масалан ба тамошобин пешниҳод кардан мумкин набуд. Лекин парасту аз ин чиз ори буд, парасту хуб буд. Театрҳои мо чӣ гуна намоишномаҳо намерасанд? Дар театри мо як чиз намерасад. Дар театри мо инъикоси рӯзгори имрӯзаи мо намерасад. Масалан
тоҷики имрӯза, зиндагии як тоҷики имрӯза, зиндагии сарнавишти инсонҳои муосир дар саҳна намерасад ва дар ин парасту ҳам албатта набуд ҳамин чиз. Масалан, рӯзгори имрӯзаи мо масалан 30 сол шуд як давлати мустақил ҳастем, як давлати алоҳида ҳастем. 30 сол шуд сарнавишти мо дар дасти худамон ҳаст. Вале мо дар ин 30 сол рӯзгори мо чӣ гуна ҳаст? рӯзгори иқтисодии мо чӣ гуна ҳаст? рӯзгори иҷтимоии мо чӣ гуна ҳаст? афкори мардуми мо чӣ гуна ҳаст? сатҳи маърифати мардуми мо чӣ гуна ҳаст? муносибати оилавии мардуми мо чӣ гуна аст? Анамин мавзӯъҳо мутаассифона дар театри муосири тоҷик инъикоси барҷастаи худашро наёфтааст. ин на танҳо дар парасту набуд. ин мавзӯъҳо аслан кам дар худи театр, дар репертуари театрҳо. Ман театрҳои музофотро намедонам, чунки ман музофот ҳама вақт намерам, лекин ҳамин дар театрҳои пойтахт ки яке аз театрҳои асосӣ ҳисоб мешавам, ҳамин мушкилӣ ҳаст. ҳунаршинос ҳастед, меравед ба театр ҳамчун тамошобин, ба фикратон чаро нест? мушкил чи аст? иҷозат намедиҳанд, ҳунармандо кор намекунанд, чи аст? бовар кунед, ҳозир ягона ҷое ки дар ҳамин фазои эҷодӣ ниҳоят озодиҳои калон доранд, ин театрҳо ҳастанд. дар масъалаи эҷодӣ гап дар сари он ки драматургия нест. драматургияи касбию драматургияи бақувват нест. театр дар асоси драматургия асарҳои нағз мемонад. драматургия бояд ки масалан нависандаҳо нависанда, вале мо имрӯз, ман нигоҳ кардам имрӯз ҳамин репертуари театрҳои дам, баъдан хай худам як фикр биромдам ки ҷавонтарин драматурги мо Толиб Карими Озарахш будааст ки синаш аз 60 гузаштагӣ ҳаст. ки ҳамин Толиб Каримам гоҳ-гоҳ асари драма менависад. вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон аз тағйироти ҷиддӣ дар қонунгузории муҳоҷирати Русия хабар дод. бино ба навгонӣ дар қонунгузорӣ аз охири моҳи октябри имсол шаҳрвандони Қирғизистон метавонанд мақомоти муҳоҷирати Русияро мустақилона ва ба таври электронӣ аз вурудашон ба хоки он кишвар хабардор кунанд. барои ин бояд дар портали ягонаи хадамоти давлати Русия сабти ном кард. дар вазорати корҳои хориҷии Қирғизистон гуфтанд, ин сабукӣ барои қирғизистониҳо дар натиҷаи гуфтугӯи мақомоти Қирғизистон бо Русия ба даст омадааст. ба иттилои расмӣ бештар аз 1 миллион қирғизистонӣ дар ҳудуди Русия кор мекунанд. ба иттилои ғайрирасмӣ ҳудуди 500 000 қирғизистонӣ шаҳрвандии Русияро гирифтанд. бахши як рӯзи таърих тақдиматон мешавад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихи 12 майро фаро мегирад. май рӯзи байналмилалии парасторон ё ҳамшираҳои шафқат аст. онҳо ҳамкору ёварони муҳими табибон мебошанд ва дар давраи пандемияи коронавирус бисёриҳо дар Тоҷикистон шоҳиди кору заҳмати сахташон буданд. аз соли 2000 ҳар рӯзи 12 май дар Тоҷикистон рӯзи шашмақом таҷлил мешавад. ин мусиқии суннатии касбӣ мероси ҳунарии қарнҳои гузашта аст ва ба хотири ҳифзи мактаби шашмақомхонӣ дар Тоҷикистон академияи мақом ҳам амал мекунад. пажӯҳишгарон мегӯянд ки бахши аз оҳангҳои шашмақом ба даврони Борбади Марвазӣ, хунёгари дарбори Сосониён бармегардад ва он бо мусиқиҳои суннатии роиҷ дар Эрон, Туркия, Озарбойҷон ва Ироқу Курдистон робитаи қавӣ дорад. яке аз намояндагони барҷастаи мактаби шашмақоми Тоҷикбарно Исҳоқова ҳам рӯзи 12 май дар соли 1927 таваллуд шудааст. Барно Исҳоқова 74 сол умр дид. ин намояндаи яҳудиёни Бухоро тамоми умрашро ба рушди мусиқии касбии тоҷик аз ҷумла шашмақом бахшидааст. соли 2001 дар Исроил даргузашт ва дар як қабристони Байтулмуқаддас макони охират пайдо кард. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 12 май чунин таъин кардааст. $100 амрикоӣ баробар ба 1091 сомонӣ, 1000 рубли русӣ ба 141 сомонӣ ва 100 евро ба 1190 сомонӣ баробар аст. бинандаҳои азиз, шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. хабару гузоришҳои моро пайгирӣ кунед. то дидори баъдӣ дар ҳамин барнома. хайр, худо нигаҳдор.